Ба номи Худое ки ҷон офарид, сухан гуфтан андар забон офарид. Аммо баъд, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъоло ва баракотуҳ. Падарон ва модарони олиқадр ва бародарон ва хоҳарони аҳли исломи ман, банда имрӯз бо хоҳиши якчанд бародарон ва хоҳарони аҳли ислом барои он шахсоне ки дар шаҳри мусофирӣ қарор доранд ва аз ҳоли падару модар хабар намегиранд, бар замин чандин сол аст ки ба назди падару модар намераванд, якчанд сухан мегӯям. Бародарону хоҳарон, албатта, дар байни мо ва шумо бисёранд шахсоне ки бисёр гумроҳ шудаанду мегӯянд: ин ҳаёти ман, ин гӯри ман, дигару дигар. Лек вақте ашки падару модарро мебиниву он гираҳои падару модаронро мешунавӣ, дили одамро месӯзонад. Ва банда хостам барои ин хел гумроҳоне ки ашки чашми падару модарро мерезонад, якчанд сухан гӯям. Эй бародар, ба ҳурмати Худованд дар хотир дор: он хислату он рафторе ки ту нисбати падару модар мекунӣ, рӯзе ҳатман ба сари ту ҳам меояд, зеро ин дунё баргарданда ва ҳар як кори ҳосили баду ҳосили хуби худро дорад. Ва инро бубин ки падару модар туро бо чӣ меҳру муҳаббат ба воя расонида, туро калон кард ва меҳру муҳаббати худро аз ту дариғ надоштанд. Лекин имрӯз ту ба онҳо чӣ ҷавоб гардонида истодаӣ? Астағфируллоҳ гӯю аз ин кори дунёиву аз ин нафси дунёӣ даст кашу ба назди падару модар рафта, дасти дуои хайри ононро бигир. Падару модар ин давлати бебаҳои ҳар як хонадон аст. То падар дорӣ, то модар дорӣ, хизмати ононро беминнат, бо муҳаббат адо кун, то ин ки оянда фарзандони ту низ ба ту чунин хизмат кунанд. Ҳастанд бародарону хоҳароне ки падар модарро аз ҷавонӣ аз даст доданду имрӯз мехоҳанд ҳатто як пиёла чойи гармеро ба дасти падару модар диҳанд, аммо илоҷ надорад. Лек ту падару модар дорӣ. Дар ин шаҳри мусофирӣ бо занҳои нобакор шинос шудаву бо занҳои фитнагару фоҳишаҳо шинос шуда, он маблағе ки кор мекунӣ, дар роҳи ҳаром сарф мекунӣ ва аз ҳоли падару модар хабар намегирӣ. Вой бар ҳоли ту, эй бародар! То вақте ки падару модар дар қайди ҳаётанд, кӯшиш кун, зуд бош, аз ҳоли онҳо хабар гир. Худо накарда, рӯзе ба сари қабри онҳо равӣ, дигар ҳеҷ фоиде надорад аз он нолаҳову аз он бахшишҳои ту, чун дигар падару модар он овози гумроҳии туро намешунавад. Эй бародар, эй дӯсти ман, эй бандаи Худованд, ин умр дурӯза аст ва албатта, баргашти ҳар яке мо ту ба сӯи Аллоҳ аст. Аллоҳ таборака таоло дар сураи Зилзила мефармояд ки: бисмиллаҳи рраҳмани рраҳим, фаман яъмал мисқола зарратин хайран яра ва ман яъмал мисқола зарратин шарран яра. Мега, ба ҳар як зарра аъмоли хубе ки ту кардаи, бандаи ман, ба он сазои хуб хоҳӣ гирифт ва ба ҳар зарраи кори баде ки кардӣ, ба он низ ҷазои туро интизор аст. Аз ин лиҳоз, эй бародар, эй хоҳар, эй марди мусалмон, астағфируллоҳ гӯву аз ин нафси дунёие ки ҳеҷ фоидае надорад, даст каш ва ба назди падару модар рафта, дасти дуои хайри онҳоро бигир. Ҳолон ки Аллоҳ таборака таоло мега: ин дунё ба ман қадр надорад. Хуб, ту бандаи оҷиз ҳастӣ. Бисёр бародарон мегӯянд: падарам чандин бор ба ман занг заду гуфт: биё, фарзандам, туро бубинам, лек ман ҳар хел баҳонаҳо карда нарафтам. Лек як рӯзе шунидам ки падарам вафот кардааст, лек ман дар ҷанозаи падар ҳозир нашудам. Худованди меҳрубон ба падару модари ҳар яки мову шумо умри дарозо насиб рӯзӣ гардонаду роҳати бахти фарзандон диданро насибшон гардонад. Лек марг ҳақ аст. Парвардигор мегӯяд: куллу нафсин зоиқатул мавт. Ҳар як банда, ҳар ягон танаи зинда таъми маргро мечашад. Аз ин мавту дур нестем. Он рӯзи марге ки Аллоҳ таборака таоло дар тақдири мавту навиштааст, ҳатман рӯзе меояд. Аз марг роҳи гурез нест. Пас ба ҳурмати Худованд, эй бародар, ба ин гуфтаҳои занҳои фоҳишаву ба он гуфтаҳои занҳои нобакоре ки то аз инҷо шинос шуда, бо онҳо зиндагӣ дорӣ бисёр бовар макун. Рӯзи ин айшу ишрату кайфу сафои ту мегузарад, рӯзи ҳисоби аъмол мешавад, рӯзи аз ризогии падару модар суол карда мешавад. Дар он вақт ту чӣ ҷавоб медиҳӣ? Илоҳи Худованд насиб карда бошад, ки падари ҳар яке мову шумо ҳамеша аз мову шумо ризо бошанд, то ин ки Аллоҳ таборака ва таоло гуноҳҳои ҳар яке мову шуморо мағфират гардонда, охирати ҳар яке мову шуморо ба хайр гардонад. Боз мегӯям, эй бародар, то вақте ки падару модар ҳаёт аст, бирав, аз ин нафси дунёи худро як лаҳзае тарк куну бирав, як пиёла чойи гарме ба дасти падарат бидиҳ, то он ки он бо роҳати бебаҳое биношаду дар ҳаққи ту дуо кунад. Ба воситаи телефон дар як сол як маротиба занг мезанӣ, ба воситаи телефон дар 5 сол як маротиба занг мезанӣ, аз ин ҳеҷ як роҳати он падару модар намебинад. Бирав, падару модарро, дасти онҳоро бӯса кун, падару модарро хизматҳошонро дар наздашон адо кун. Албатта, мусофирӣ ин як маҷбурии зиндагист, албатта, бояд дар ин ҷо кор куниву дигару дигар, лек на барои 5 сола, на барои 10 сол. Падару модарро бисёр ба ин хел мушкилӣ дучор магардон. Аллоҳ таборака таоло барои ҳар яки шумоён барори кору ризқи рӯзии ҳалолро насиб рӯзӣ гардонаду хизмати падару модар карданро дар қалбҳои шумо мустаҳкам ҷо гардонад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракат. Бо эҳтиром, дӯст ва бародари шумо Умед Раҳмат. Бародарони ман, агар дар вақти гуфтани ин мавъиза агар ба хатогӣ роҳ дода бошам, агар нисбати шумо як сухани хатоӣ гуфта бошам, илоҳӣ Аллоҳ таборака ва таоло маро мағфират кунад ва аз ҳамаи аз шумоён маъзарат мехоҳам. Эй писар, модару падарро ҳеҷ гоҳ озор мадеҳ, гирдуои хайри онон ҳеҷ гоҳ озор мадеҳ. Дар ҷаҳон мисли падару модар надоред давлате, то дами ҳасти ҳаёт модар падар озор мадеҳ. Аллоҳ таборака ва таоло ҳар яки шумоёнро дар ҳифзу амонати худ нигаҳ дорад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таала ва баракатуҳ.